салом алейкум бародаро, салом ва ҳама подписчикои канали авто душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. бародаро ҳам лайкҳоро камтарак бизанед, ҳам лайкҳо бесумай бародаро, камтарак дастгиритон сез шида бародаро. Пешакир Аҳмади Калон. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед бародаро, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ёин ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. яка мошини фурӯши мо Mercedes Benz V124 мебошад ки соли бароришаш 1998, объеми мотор 2, сӯзишвориш бензин, коробка передач механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нав мотор кагия, мошин ҳама ҷӯш 100%, 4 баллон нав қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 38000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 258000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 07 10 13. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. мошини фурӯши мои Deo Nexi мебошад ки соли бароришаш 1994, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. Nexi солаш 94, кироискияи мошин нахадуай мегарда. мошин кафидагӣ пусидагӣ варид надорад. кузов тоза, яксола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 101000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 0 09 64 71. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. мошини фурӯши мои Deo Tico мебошад ки соли бароришаш 1996, объеми мотор 05, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин на хадуай, ҳуҷҷатош яксола дорад. харидори аниқ бошад занг занад. қарор дорад ин мошин дар ҳисор. нархи мошин 11000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 74000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 12 95 05. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. мошини фурӯши мо Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 2000, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ занг занад. бо муомила мекунем срочно фурӯшӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 37000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 248000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 77 77 43. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1999, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳама чизаш заводскои айхича, муҳлати ҳуҷҷатҳош ба охир расида истодааст. нав краска полировка кардагӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 63000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 422000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 930 07 08 09. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. мошини фурӯши мои Deo Nexi мебошад ки соли бароришаш 2005, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудия, ягон ҷои задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 11000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 74000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 45 97 94. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. мошини фурӯши мои Vaz 21099 мебошад ки соли бароришаш 2002, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин на хадуай, газ, бензин ардаш кор мекунад. мотор инжектор буд, карбюраторш кадем. маълумоти бештар бо телефон. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 8000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 54000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 09 19 60. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯши мо Пеластра F бошад ки соли барори 6997, абиёи мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат, дар имҷо соҳиби мошин фута аст. Мошин дар ҳолати хуби хуб аст. Мотор коробка 100%, 4 баллон пачка, аккумулятор пачка, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола тонировкаи қафо. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 38000 сомонӣ, ма рублиозира гардонем 255000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 005 99 80 70. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.